Салом дӯстон. Имрӯз мехостам як видеообзори кӯтоҳ барои шумо кунам дар бораи кӯмакҳои нигоҳубин ба немисӣ Pflegehilfsmittel ё ки ба урусӣ средства по уходу. Кӯмакҳои нигоҳубин пешниҳод ва пулаш дода мешавад аз ҳисоби медицинская страховка. Танҳо барои одамое ки маъюб ва ё Pflegegrad доранд. Оиди Pflegegrad ман метавонам дар шумо отдельно видео карда гап занам ки Pflegegrad чӣ аст ва маъюбӣ чӣ аст. Аммо удостоверенияи одамои маъюб ҳардуш мобайнашон чӣ фарқият дорад. Ман ин чизҳоро мегирам аз аптека, вале на танҳо аз аптека мешавад гирифтан, мешавад отдельно онлайн заказ кардан. Ҳастанд фирмое ки танҳо ҳамин корро мекунанд. Нархаш то моҳи майи 2020 нархаш 40 евро буд. Дар 40 евро одам метавонист ки биёяд, худшон якта список доранд, лист, ҳамун листа метиҳанд, аз ҳамун ҷо интихоб мекунанд, ҳисоб китоб мекунанд, то 40 евроро иҷозат буд ки гиред, чизе ки дар кораитон. Аз моҳи майи 2020 аз рӯи коронавирус шида нархаша бардоштанд. Минздрав чанд намуд қонунҳоро баровард ва чанд намуд қонунҳоро гирифта алиш кард ва нархи ира 60 евро карданд. Чӣ хеле ки гуфтам ки ира метавонем ки ё аз аптека ё ки онлайн заказ карда гиред. Аптекаи мо доставка дорад. Ҳамиш чизи хубае. Фикр мекунам ки бисёрии аптекаҳое ки калонанд ва ё доставка доранд барое ки одам ки бемор шид ё ки маъюб шид, баъзеҳо мошин рангини коробкаи калонанд, мақсад одам оварда наметавонад. Дар дарини ин чизҳо медрояд, дар дарини ҳамин кӯмакҳои нигоҳубин памперс намедарояд. Оиди памперс ман шуморо ҷудо нақл мекунам. Дар дарини ин чизҳо медарояд одноразовые пилёнки, перчатки одноразовые, дезинфексион барои даст ва барои пол, стол, стул. Ҳамин хел мешавад гирифтан маски, одноразовые фартуки ҳастанд. Фартука ман ягон бор нагирифтам, дар кӯчидагӣ нест. Ҳанакун ман метавонам ки дар шумо камтар абзор кунам. Биёин сар мекунем аз ҳамин чизҳои барои ёрдам, барои нигоҳубин. Дарини ида медроям не хеле дезинфексион барои даст, дезинфексион иш барои пол, стол, стул. Ман нағз мебинам ба ҳамин болои столоро шакидан беҳад хуб тоза мекунам. Гирифтагиҳои ҳамин моҳам аввал нишонтон медиҳам. Ин моҳ гирифтам ин чиза, гирифтам як пачка одноразовые перчатки ва 3 дона маска ҳамагӣ. Ман ҳар моҳе ки маская мегирам ё ки ҷудо ягон вақт дар аптека бошам маская харам, ҳамин ира пеш гирифта будам, мебирам дар дарини ҳамин ҷо мекунам ва мемонаша. 3 маска гирифтам. Баъд бо як коробкаи дига ҳамхеле одноразовые пилёнки заказ кардам. Не ки имрӯз аз аптека зангам заданд ки оказывается вақте ки памперсҳоро оварданд, ма аёдшон бироварда пилёнкаро, шофёршон аёдшон бироварда ки ёра бигира. Зангам заданд, гуфтанд ки рӯзи душанбе мебиёем. Дар ҳамон вақте ки нао карантин сар шида буд, ҳамаи ҳамин дезинфексион флашини ё ҳамашон нест шиданд. Ё пеш будан ба нархи арзон буданд, ҳозир беҳад қимат шидаги. Например, ана ҳамин свойствои инаи флеши дезинфексион қати не майдак яке. Ана нархи ҳозираша бинед. Камтар хира метова, но надеюсь ки метова 16 евро 95 цент. Ё пеш хеле намеистода. Анам майдаҳако 3-4 евро буданд ҳамагӣ. Ҳозир 16 чанд гуфтам 16.95 қариб 17 евро шидаги калон. Аптека як вақте ки ҳамаи ҳамин чизо нест шиданд, аптека сар кард худаш кардана. Это раствор, который уже аралашкадаги барои даст. Не ки ман истифода набурдам, шама дабуш маъқул нашид. Фарқияти и қати и сами понимаете, и чизе ки
гирифта аралаш кардагиам буш дига шидагие. И бӯи на самом деле спирт мекунад, бӯи дезинфекция мекунад. Ишам ҳамихе, ишам сар карда будан хучун кардам, тоже барои даст. Ям ма истифода баъзе вақт истифода мебарам, не ки агар ки ира гирифта бошам ямхе бо меиста. Ягон каса мепурсам дар курш боша метимша. По поводу перчаток, барои оиди перчаткиёшон нағзай мада маҳқулай, баъзе вақт нехи зард, баъзе вақт сафедай, ай материалшон зависит. И материалаш латекс. Материалои сафедош хундаги нестим чӣ материал дошт, но там чуть-чуть камтарак мулоимтарак ида дида им ҳамаи чира мечаспонад дахилаш. Ба мехостам ки да шумо ҳами пилёнкаро нишон дидем, яктара инҷа мондам. Да иҷа 50 дона дора. 50 дона дора. Мехелиям. Ана ҳами ду намуд ҳамихе дора. 50 донаги пачкаи калон дутай и тараф шуда мо уже тамом кардем, бо бояд биёрам ман. Ира ма мепартом бисёр вақт да кроватёи кӯдакода дар кӯрай. Мекушам. Нишон то метим размераш 90 ба 60. Мешава ма кроватёи кӯдакомда дутагӣ мепартом. Ягон гап кишид матрасам то зард меиста. Калониша меқай. Инҷа бои қай дига зиёдӣ кард. Нам хеле абзор. Ёра ма мемонам як тараф. Гап мезанам хати шумо ҳозир дар бораи памперс. Дар бораи подгузники то есть. Агар ки кӯдак ай 4 сола ёки 5 сола боло боша, духтур метавонад ки шумо да якта рецепт нависа. Ҳама коғаза мегирен, да аптека бурда метин. Метавонен ки аптекада ҳам данатин. И хеле чизо ҳам ҳастан онлайн. Мешава ки онлайн дар омада интихоб мекунед. Кадом фирма дар кора и так далее. Фирма ира мада синӣ баъзе ода маҳқулай. Баъзе ода рости гап маҳқул нест. Ман ягон проблема надорам. Качествоаш тоже нағзай. Барои шабда нормально. Ҳозир Идрис бисёр вақто шабда намепӯша уже памперс, барои ки ман одноразови пилёнкаро мепартом, ира анисда мепӯшонам. Всё хорошо, тез алиш мекунам, тамом. Дар бораи ки чанд дона ва чанд пачка дода мешава. Вақте ки духтур шумода рецепт менависад, дар ҳамон рецепт код доранд. Кодое ки ам духтуро худшон медонанд, аптекаҳо худшон медонанд. Ман ҳайкудора намефаҳмам. Ҳама қай медонем ки дар болои рецепт чанд чиза менависанд, и определённый расшифровка доранд бугем. Ҳамон кода аптека мезанам ва мебинам. Ман вақте ки да Идрис ҳамин чиза оформид кардам, ман да духтур дод рецепти 1 сола. Барои ҳамин ҳолиам гирифта истемша. Рецепти 1 сола дод ва ман духтура гуфтам ки мада танҳо шабда дар кӯрай. Шабда 2 дона дар кӯрай. Баъзе вақт 2 дона. Ҳамун 1 сол пеш вақте ки мо гирифта будем, шабда 1 дона дар кор буд. Ман гуфта будам ки ман дутаи дар кӯрай, барои ки гуфта намешава. Вдруг намер пачкаш 30 дона дора. Вот. Вақте ки модар мега ма кӯдаки ма 5 ё 6 та подгузник алиш мекуна, ҳатман духтури чиза ба назар мегирад, да уҷа определённый кодша мемона. Викада буда ҳамун чизора не ки ман ёқа нахондам, ёқа интересоваться накардам, барои ки и кори ман нест, и кори аптекае ки чанқа ва чӣ дар кӯрай. Мада рекомендовать кардам ки ҳамун рецепта алиш ку ва барои иё ту пул наметӣ. Ман барои ки 2 пак мегирам, айма тақрибан 40 еврай. Ҳамин памперсам да ҳамун чиз ҳамун код 40 евро мешава. Ира пачкаш намедонам 21 чанд меиста, 20 чанд меиста ки ман 98 цент бод оплата мекунам. Ай болош ман бо 98 цент меспорам дар аптека. Вақте ки ман 2 пачка гирифтанӣ бошам, 1 пачка гирифтанӣ бошам ҳичи намеспорам, ними пулам хе месӯза. 2 пачка гирифтанӣ бошам 98 центи дига меспорам. Ай болош ҳеч гап не. Барои ҳамин ман да нависта будам ки ҳамин код дора. Қати духтур гап зад. Агар духтур коди тоғриша нависа, ман бояд ки пул наспорам, не ки 98 цент
ҳеҷ гап нест. баъд одамои калонам ҳамин хеле мақсад одамои калонсол ягон ҷои айбу чизаш нест. Одамои калонсолам майюбӣ доранд, одамои калонсолам флегелка доранд ва ёам гап мезананд. Ҳамин чиз аз тарафи медицинская страховка дода мешавад. Бепул нест. И хеле несте ки ман ҳозир бигӯм ки ҳамаи ин чиз бепул. Мада бепул меғалтане ки барои давлат бепул нест. Ай тани ма пули страховкама давлат метиҳад, барое ки ман ҳозир кор намекунам. Вақте ки ман кор дорам, пули страховкаи ман ай налоги ман гирифта мешавад ва ауҷа метиҳанд пул шавад. Страховка беҳад қиматае дар Германия. Ман мехостам ки фарзандома ҷудо страховка кунам. Мара гуфтанд ки сари ҳар як одам 190 евро. Не ки вақте ки ё модар ё падар дошта боша, мақсад 170 то 190 меспора ба мешавад ки ду кӯдак бепул дароянд страховка. Ҳар темаи страховка и темаи алоҳида. Да бачаи ман чизо чӣ ба дода мешавад, барое ки аутизмам бигем ки касалӣ неста, я аутизма ё ранги касал қабул намекунам, барое ки чизе неста ки як дору тию ҳамон одам соз шавад. Аутизм это психическое расстройство и лечение карда намешавад. Мешавад ки ҳар вақт терапия кунӣ, ҳар вақт қати кӯдак дарс кунӣ, ҳар вақт занятия нужны. Қати одами калонам ҳамин хел не ки и касал нест. Касал одам мира мегӯянд ки дору меташа соз мешавад. Тақрибан 2 сол шид мо дорем карточкаи майюбӣ 60% истодагии Айдрис. Ман ин сол ай сар подавать кардам ҳамон договора. Шояд ки камтарак зиёд шава, намедонам. Вақте ки омад ма шумо дабо нақл мекунам. Ман интизор мешавам вақти ҷавоби ҳавая мебиёд ба шумо да нақл мекунем ки ҳамуҷа чӣ дора. Ҳам фоиз дора, ҳам ҳарф дора. Ҳарфош привилегия бигем дора. Ай ҳарф зависит ки одам да чӣ мумкин, чӣ положено, чӣ не положено. Ҳамин хел. Агар ки шумо ягон савол дошта бошед, шумо метавонед ки нависед дар комментария. Ман ҳатман ҷавобтон метавонам, ё ки ҷудо видео съёмка карда мемонам ки дигарҳо ҳам донанд. Ҳама да як рӯзи хуш таманно дорум. Як рӯзи пурбаракату пурфайз таманно дорум. Худоҳофиз. Хай.